дар қаламрави кишвар аз ҷумла дар шаҳри душанбе бахшида ба соли рушди сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ ҳамчунин рӯзи модар чорабиниҳои гуногуни маърифативу фарҳангӣ ҷараён дорад. бо мақсади баланд бардоштани малакаи касбии занҳои ронанда ва сазовор таҷлил намудани рӯзи модар озмуни ҷумҳуриявии автобону 2018 ки бо ибтикори раёсати бозрасии давлатии автомобилии вазорати корҳои дохилаи ҷумҳурии Тоҷикистон дар амал татбиқ гардид, ҷамъбаст шуд. озмуни имсолаи автобону нисбат ба солҳои қаблӣ бо иштироки теъдоди зиёди занҳои ронанда тафовут дошт. дар озмуни ҷумҳуриявии автобону 2018 аз минтақаҳои гуногуни кишвар наздики 50 нафар бонувони ронанда ки дорои малакаи хуби ронандагӣ мебошанд, ширкат намуданд. бо пешниҳоди пешвои муаззами миллатамон имсол соли рушди сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ эълон шудааст. аз ҳамин лиҳоз мо ҳам мошинамонро бо нақшу нигори ҳунарҳои мардумӣ оро додам. як рӯзи хотирмон фаромӯшнашаванда аст барои мо. аз ҳар ноҳияҳо дар инҷо ҷамъ мешем, ҳамаи мо боз дӯсти нав пайдо мекунем. инҷода якум мо парчами миллиро ороиш кардем. дуюм ки имсол соли 2018 соли рушди сайёҳӣ ҳунарҳои мардумӣ мо мебошад. мо дар пеш бо ҳунарҳои худмон орой додем. макони ҷамъшавии иштирокчиёни озмуни мазкур назди муассисаи давлатии наврӯзгоҳи пойтахт муқаррар гардид. дар ин мавзеъ воситаҳои нақлиёти ороишдодашудаи бонувони ронанда ба ҳусни шаҳр намои идона бахшида зебоиҳои фасли баҳорро инъикос мекарданд. агар яке мошинашро бо лабу мижгон ва кӯлоҳ оро дода буд, дуюмӣ бо матоъҳои гуногуни таҷассумгари фарҳанги миллии тоҷикона нақлиёташро зеб дода буд. сеюмӣ бошад нақлиёти худро бо маҷмӯи баҳории либосҳои миллӣ ва бозичаҳои бофташуда ороиш дода буд. озмуни имсола ба соли рушди сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ бахшида мешавад. мақсади асосии гузарондани озмуни автобону 2018 ин пеш аз ҳама баланд бардоштани малакаи касбии бонувон ва тарғиби қоидаи ҳаракатиро, пешгирӣ намудани садамаҳои роҳу нақлиёт ва инчунин баланд бардоштани интизоми иштирокчиёни ҳаракат дар он мебошад. ҳамсӯҳбати дигари мо Нодира Бону барои иштирок дар озмуни автобону аз ноҳияи Ҷаббор Расулов омадааст. ӯ мегӯяд занҳои ронанда аз чорроҳаҳо дар ранги сурхи чароғак намегузаранд ва тамоми қоидаҳои ҳаракат дар роҳро риоя мекунанд. на танҳо ҳамин занҳои Тоҷикистон ҳамин хонашин бошаду кӯдакбонӣ кунад, метавонанд ки ронанда ҳам бошанд, ҳамин исбот кунанд худшона, фарҳанги баланди ронандагишона нишон диҳад. қоидаҳои роҳа нағз медонам. ман 11 солеси ронанда ҳастам. ба занҳои ронанда ҳама вақт сарбаландӣ, хонаободӣ мехоҳам. хотиррасон мекунем ки дар озмуни ҷумҳуриявии автобону 2018 зан ронандаҳои касбу кори гуногун иштирок намуданд. Шарифамоҳ Алиева дар маҷмӯаи тандурустии Истиқлол ба ҳайси ронандаи мошини ёрии таъҷилӣ фаъолият мекунад. ин модар мегӯяд барояш гирифтани ҷои намоён муҳим нест, балки иштирок дар ин озмун худ як ифтихор аст. сол якум иштирок кардем 25 нафар буд. ҳар сол ҳамин сафи ҳамин занон зиёд шиданд. соли дим 33 на имрӯз нигоҳ мекунем 50 нафар зан, ҳама хурсанд. мо миннатдории худро ба раиси шаҳр ва раёсати бозрасии давлатии автомобилии ҷумҳурӣ изҳор мекунем ки ҳамин хел озмунонро ташкил карданд. ҳама вақт аз тоҷик будани худам мефахрам. иштирокчиёни озмуни автобону 2018 аз назди муассисаи давлатии наврӯзгоҳи пойтахт бо мушоҳидати нақлиёти патрулии бозрасии давлатии автомобилӣ барои баргузории озмун сӯи автодроми автоматикунонидашуда воқеъ дар километри 7-уми кӯчаи Садриддин Айнӣ раҳсипор шуданд. дар ин ҳангом сабукравҳо бо ороишҳои гуногуни худ аз накҳати фасли баҳор дар кӯчаву хиёбони шаҳри Душанбе паём расонданд. сокинон ва меҳмонони пойтахт ки дар ҳамин лаҳзаҳо канори роҳ буданд, мошинҳои ороишдодашудаи бонувонро бо як ҳавас тамошо карда аксҳо мегирифтанд.
наздики 50 адад воситаҳои гуногун ороиш дода шуда ки онҳоро занҳои ронанда идора мекарданд ба макони муқарраршудаи озмун расиданд. иштирокчиёни озмуни ҷумҳуриявии автобону 2018-ро дар автодроми автоматикунонидашуда воқеъ дар километри 7 кӯчаи Садриддин Айнӣ бо садои дафу чанг пешвоз гирифтанд. озмуни автобону 2018 бо суханҳои ифтитоҳии масъулин, меҳмонон ва ҳайати ҳакамон оғоз ёфт. озмун аз ҷониби доварон ки ба он масъулини соҳа, рӯзноманигорон ва коршиносон шомиланд натиҷагирӣ карда мешавад ва боварии комил дорам ки ин озмун ба таври шаффоф сурат гирифта бо унвони арзанда албатта соҳиби ҷойҳои намоён ва мукофотҳои хотиравӣ мегардад. از جانب حکومت جمهوری تاجیکستان و شخصا از جانب اساسگزار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امام رحمان توجه خاصه نسبت زنان بانوان تاجیک ظاهر می‌گردد. از خود قبول گردیدن یک قطار سندهای معیاری حقوقی از آنی که امروز زن مادر بانوی تاجیک آزاد است. در تمام سمت‌ها در برابر مردان ادای وظیفه دارند. ما می‌بینیم که زن راهبر است، زن طبیب است، زن آموزگار است و خوشبختانه زن من امروز دیده ایستادم یک آزمون هست که سر چنبرکی اتوماشین ها هستند، راننده هستند. من قبل از همه برای شما توصیه می‌خواهم، بردباری می‌خواهم، سرجمعی می‌خواهم و چون مادر مهربان است، چون مادر صمیمی است، چون سر چنبرک اتوماشین ها کنه میشینه، همیشه با احتیاط باشه. озмуни автобону ки соли чорум аст дар арафаи ҷашни рӯзи модар ҷараён дорад, мавқеи байналмилалӣ мегирад. зеро дар озмуни имсола иштирокчӣ таҳти рақами 18 аз ҷумҳурии мардумии Чин ҳузур дошт. аз лиҳози он ки ин хонум маротибаи аввал иштирокчии озмун буд, мошинашро чандон ороиш надода буд, вале бонувони ронанда дар даври аввали озмун ки ман ва автомобилам ном дошт, пайи якдигар ороишоти мошинҳои худро ки ҳар нафар бо табъу завқи хеш зинат дода буд, ба ҳайати ҳакамон дар алоҳидагӣ шарҳ доданд. маврид ба зикр аст ки баъзе бонувон матоъҳои рӯи нақлиёташонро худашон гулдузӣ карданд, қисми дигар бошанд автомобилашонро мувофиқ ба либоси худ ороиш доданд. дар озмун ки бонувони ронанда аз вилоятҳои Суғду Хатлон, Бадахшон, ноҳияҳои тобеи марказ ва шаҳри Душанбе иштирок доштанд, анъана ва ҳунарҳои мардумии минтақаи худро муаррифӣ намуданд. масалан, ин микроавтобуси тамғаи Hyundai Starex таҳти идораи дурдунамоҳ Имомбердиева ду рӯз қабл аз баргузории озмун вориди шаҳри Душанбе шуд. микроавтобуси дурдунамоҳ бо маҳсули гулдузиву дастбофии ҳунармандони вилояти Бадахшон оро ёфта буд. арӯс ва аспе ки дар болои мошин аст, хоси анъана ва тӯйҳои бадахшонӣ мебошад. болои микроавтобуси намоянда аз ҷониби зан ронандаҳои вилояти Бадахшон агар арӯс ва асп дошт, болои автомобили дигар тамғаи Opel Zafira замбури асал хобида буд. дар қисмати болоии нақлиёти Шарифамоҳ Алиева ки 40 сол таҷрибаи ронандагӣ дорад, тоҷи Шоҳ Исмоили Сомонӣ ва тамоми тоҷикони дунё гузошта шуда буд. автомобили дигар аз ноҳияи рӯдакӣ пурра ифодагари эълон шудани соли рушди сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ буд. нон, кӯзаву табақу сабад ба ҳайати ҳакамон дастранҷи ҳунармандони ин ноҳия маънӣ дод гардид. ронандаи ин микроавтобус Қурбонгул Тиллоева дар хатсайри рақами 14 ба интиқол додани мусофирон машғул аст. номбурда нақлиёташро монанд ба чодари хонаи арӯсон ороиш дода буд. мо фахр мекунем, мо занои тоҷика ҷаноб пешвои миллат моро ин қадар дастгирӣ кард, ба ин рӯзо омадем, имрӯз озмуни бонуҳо мо иштирок кардем. болои мошини дигар лухтак арӯсак ба истиқболи ҷашни рӯзи модар ҳатто рақс мекард.
ронандаи ин автомобил пешниҳод кард, ки ороиши мошинҳои маросими тӯйҳои домодиву арӯсӣ беҳтар мебуд бо ин тарз, яъне насби матои атлас сурат бигирад. автомобили дигар аз вилояти Бадахшон бо тоқичаҳо, рангҳои чароғаки роҳнаморо ифода карда буд. иштирокчии дигари озмуни автобону 2018 Нигора Раҳимова таҳти рақами 29 ороиши сабукрави худро, ки иборат буд аз лабу межгону кӯлоҳ, масхарабоз номид. автомобили навбатӣ чакампӯшу тоқибасар ва ҳатто бо дутор муҷаҳҳаз буд. инъикоси фасли баҳор бо гулҳо, рамзи дӯстиву рафоқат, арӯс бо ороишоти худ ва мурғобиҳо дохили об аз ҷумлаи дигари ороишот дар воситаҳои нақлиёти бонувони ронанда буд, ки ин ҷо даври аввали озмун ба итмом расид. барои мо имрӯз бисёр рӯзи хурсандӣ буд, барои он ки дар автобонуи имрӯза боз як бори дигар бонувон аз қоидаҳои ҳаракат дар роҳ шинос шуданд, яъне боз як бори дигар барои худ боварии комил ҳосил менамоянд, ки онҳо агар ки дар роҳ бароянд аз ҳама оҳдаи, яъне аз ҳама қоидаҳои ҳаракат дар роҳ мебароянд аз оҳдаашон. бонувони кишварро бо ҳамдигар ҷамъ намудем, як бори дигар бо бонувони кишварамон шинос шудем. баъд аз анҷоми ин қисмати озмун, бонувони ронанда ба 3 гурӯҳ тақсим шуда дар 4 шарти дигар: донандагони қоидаҳои ҳаракат дар роҳ, рондани автомобил дар автодром, ёрии аввалияи тиббӣ ва маҳорати катбонуӣ ширкат намуданд. бонувони ронанда бо дигарбора супоридани имтиҳоноти назариявӣ ва амалӣ малакаи зеҳниву касбии худро тақвият доданд. яке аз қоидаҳои ҳаракат дар роҳ имтиҳон месупорид, дигаре шартан ба мусофири маҷрӯҳшуда ёрии аввалини тиббӣ мерасонд ва сеюмӣ дар ҳузури муаллим имтиҳони амалии идораи автомобилро ба иҷро мерасонд. баргузории чунин озмун бештар ба занҳо имконият фаро медиҳад, ки масъулияти онҳо зиёдтар шавад. хуб, зан ронанда аз нигоҳи шумо чӣ гуна бояд бошад? зан ронанда бояд ба ҳама рафтору кирдор фарқ кунад аз мардҳо. зан ронанда бештар қоидаи ҳаракати роҳро риоя мекунанд. бисёро мегӯянд, ки занҳо дар роҳ он қадар хуб мошин ронда наметавонанд. шумо ба ин ақида розӣ ҳастед? мумкин вай занҳое мебошанд, ки мумкин сари чамбарак нав як моҳ шудааст, 2 моҳ шудааст, таҷрибаи кам доранд. бале, барои ҳамин онҳо бисёр ҳам нозук меронанд, мошинро эҳтиёт карда меронанд. дар роҳ ҳангоми ҳаракати мошин шумо кадом кору рафтору кирдор масалан ба шумо хуш намеояд? бисёр рафтору кирдори маршруткаҳо бисёр халал мерасонанд. бисёриш дар дуюм қатори роҳманд мекунанд, аз дуюм қатор ҷеғ мезананд мусофироро ки савор мекунанд. барои ҳамин бисёр халал мерасонанд. ба занҳо, модарон, дар пешомади рӯзи модарон 8 март ба онҳо саломатӣ пеш аз ҳама орзу дорам, муваффақиятҳои баланд. бигзор модарони мо ҳама вақт дар бари мо бошанд, саломат бошанд. аз таҳлилҳои коршиносони соҳа бармеояд, ки бонувон зимни идораи автомобил нисбат ба мардон бештар масъулиятшинос буда, дар ҳама ҳолат талаботи қоидаҳои ҳаракат дар роҳро риоя мекунанд. вақте ки падарам синфи 5 мехондам, мошин мерондам, ҳамхел нигоҳ мекардам, медидам ки дасту поишон чӣ хел ҳаракат мекунад. аз ҳамон вақто шавқи ман зиёд буд. мехостам ҳамон дарро гирам мошинаё ҳай кунам аз дасти падарам. ва ман давоми ҳозир 18 сол аст ки мошин меронам. занони тоҷикони мо арзандаи хушбахтиҳои тамоми рӯи олам ҳастанд. ва боз ман фахр мекунам ва хушбахт аз онам, ки чунин пешвои миллат дорем мо. мақоми занро дар ҷомеа баланд бардошта чунин озмунро ташкил намудам ва ман хеле хурсандам аз ин. ҳаминҷа омадам бо занҳо шинос шудам. аз ҳар минтақа инҷа занҳо ҳастанд, ҳамсӯҳбат шудем, шинос шудем. дар оянда боз мана робита мекунем байни занҳо мо.
дар ин ҷо миёни иштирокчиёни озмуни ҷумҳуриявии автобону 2018 занҳое буданд ки мегуфтанд шояд дар оянда таъмиргари нақлиёт шаванд. این آزمون بسیار آزمون خوب است. من سال دوم است که اشتراک میکنم. وقتی که ما در این آزمون اشتراک میکنیم ما کمبودی‌های خود رو دریافت میکنیم و اصلاح میشویم. زن باید اصلا وقتی که در سر چنبرک مینشینه باید آرام باشد. وقتی که ما آرام باشیم ما در راه نقص گوییم که نقلیات خود رو میرونیم. وقتی که من پیش استا میرفتم راستی گپ من استا را نمیگذاشتم که تنها نگاه کنم. من در بالای سری و ایستاده میپرسیدم ایش ایش چی؟ این موتورش کدوم؟ و ایش کدوم گفته من سراغ پرسان میشدم و فکر میکنم که آیسته آیسته اگر هم خیلی رفتن گیره من خود نمیدونم ممکن استا شوم. ризқиниссо худойбердиева иштирокчии дигари озмун пешниҳод дорад ки озмуни автобону аввал дар сатҳи шаҳру навоҳии кишвар ва баъдан дар сатҳи ҷумҳурӣ баргузор карда шавад. дар шаҳри душанбе озмуни автобону баргузор шуд. ман аз ин бисёр хушҳол ҳастам. махсусан ҳамун вақти аз наврӯзгоҳ ба автодроми 7 километр омадан барои ман бисёр хуш омад. раҳмат ба ташкилотчиҳои ҳамин озмун, барои чӣ ки мо худамона як бонуи замон ҳис кардем. ин як беҳтарин озмун буд, як беҳтарин иқдом аст. мо аз ташкилкунандагон бисёр миннатдор ҳастем. чунон ки ҳайати ҳакамон ба мо гуфтанд озмун шаффоф доир шуд. тавре маълум системаи автоматикунандашудаи автодром ба рафти имтиҳонсупорӣ худ ба таври автоматӣ баҳогузорӣ мекунад. чиқдр ки шумо дида истодаед аз тарафи дастаи ҳакамон барои шаффоф гузаштани озмун мана чиқдр ки мебинед мониторҳо ҳастанд ба довталабон мувофиқи донишашону малакаи ронандагии касбияшон ба тариқи компютерҳо баҳо дода мешаванд. даври панҷуми озмун маҳорати катбонуӣ номгузорӣ шуда буд ки дар ин шарт иштирокчиён ҳунари пухтупази худро муаррифӣ намуданд. баъд аз анҷоми ҳамаи шартҳои озмуни автобону 2018 зан ронандагони иштирокчӣ зери суруду таронаҳои мутрибон то марҳилаи ниҳоӣ яъне то эълон кардани ғолибон лаҳзае рақсиданду фароғат карданд. ҷавонтарин иштирокчии озмун мадина ки 20 сол дорад қабл аз эълони ғолибон дар суҳбат бо мо андешаҳояшро нисбат ба баргузории озмун чунин баён кард. ин таваҷҷӯҳи хосаи роҳбарияти ҳукумату давлат мебошад ба ин қишри ҷомеа яъне ба мо занҳо озмуни алоҳида ташкил менамоянд ва мо аз ин хеле хушҳол ҳастем. ҳангоми пиёдагардҳо ба қоидавайронкуниҳо рӯ меоваранд ва ҳамин ҳолат мо ронандаҳоро бениҳоят нороҳат мекунад. дар ниҳоят вақти асосӣ фаро расид. эълони ғолибон озмуни ҷумҳуриявии автобону 2018 ки ба ҷашни рӯзи модар бахшида шуд бо ғолибияти 6 нафар ҷамъбаст гардид. 3 нафар мақоми сеюм, 2 нафар ҷои дуюм ва 1 нафар зинаи аввал. мадина назарова донишҷӯи донишгоҳи миллии тоҷикистон сазовори мақоми аввал гардид. Nasibin Madina Nazarova.
дар фарҷоми озмуни ҷумҳуриявии автобону 2018 ба истиснои ғолибон ҳамчунин ба тамоми иштирокчиёни он ифтихорнома ва дигар тӯҳфаҳо тақдим карда шуд. تاثیراتی که در من است را فهمانده هم نمیشود، بیان کرده نمیتوانم. وقتی که جای اول رو میگیری نمیدونی چی، همه گپ از خاطرت میبره.